идомаи барнома дар асоси муроҷиати се ҷабрида оиди доду гирифти пулӣ ва мардумфиребӣ нисбати Абдусалом Бобоев истиқоматкунандаи ноҳияи Ҷабор Расулов парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. Гумонбаршуда дар се ҳолат ба боварии шаҳрвандон даромада моли калони шохдор ва хӯроки чорворо тариқи ғайринақдӣ яъне насия ба даст оварда минбаъд аз пардохти қарзи пулӣ сарпечӣ менамояд. баррасии аризаи шикоятӣ нисбати шаҳрванд Бобоев Абдусалом Турсунбоевич соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ғулакандози ноҳияи Ҷаббор Расулов ҷинояти қаллобӣ дар се ҳолатро ошкор намуд. Гумонбаршуда ба хариду фурӯши чорво машғул гардида давоми моҳи апрел ва июл бо сӯистифода аз боварии ҷабрдидагон ки сокинони ноҳияҳои Ҷаббор Расулов, Рудакӣ ва шаҳри Хуҷанд мебошанд, моли калони шохдор ва хӯроки чорворо тариқи ғайринақдӣ яъне насия ба даст оварда минбаъд аз пардохти қарзи пулӣ сарпечӣ менамояд. Фермаи Фаровон сетум хӯроки говор Масадов Абдурашид 12 сар гови калон як кас якта сари гов калон гирифтагӣ. айниҳо шумо имконият ва майл хоҳиши барқарор кардани зарара доред ё ки не? Насиб амо дар се ҳолати ҷиноятӣ ба шаҳрвандон зиёда аз 106 000 сомонӣ зарари молумулкӣ расонида шудааст. Масалан, гумонбаршуда моҳи апрели соли равон ба боварии соҳибкори инфиродӣ сокини шаҳри Хуҷанд даромада маҳсулоти хӯроки чорворо ба маблағи 12305 сомонӣ бо ваъдаи маблағашро баъди 20 шабонарӯз пардохт намудан гирифта ваъдахилофӣ кардааст. ё ин ки бо роҳи фиребу хушзабонӣ моҳи июл боварии сокини ноҳияи Рудакиро сӯистифода намуда 13 сар моли калони шохдори ба ӯ тааллуқ доштаро бо арзиши 159 000 сомонӣ ба даст оварда танҳо 81 000 сомониашро баргаронида 78 000 сомониро ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода бурдааст. муроҷиати ҷабрдидагон сабаб шуд ки нисбати Абдусалом Бобоев дар асоси моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад.